ана акнун боз ҳам навбати фурсати муносиби хурсандӣ ва хушҳолӣ болои хушҳолӣ. муҳаммадҷон абдуҷалилов қаҳрамони осиё дар шаҳри бейрути лубнон дастоварди шоистае ки мақоми маъзарат он саҳифаи таърихиро ки мо дидем рости декабри соли 2021 бо Шодмон Ризоев варзишгари мо дар марҳилаи ниҳоӣ қарор дошт ва барандаи медали нуқраи қаҳрамонии ҷаҳон сафедпӯш қашанги мардуми Тоҷикистон узви мунтахаби ҷудои кишвар ба пайраҳаи муборизони абармардони ҷудои бо нуфузтарини сайёра қадамҳои аввал мениҳад. Хидиров ин паҳлавони мизбон алон як кӯшиши инҷо анҷом дод. дар раванди ҳаракаташ акнун муҳаммадҷон омода аст ки ин вазъиятҳоро бале ба осонӣ ҳам бартараф созад ва маъруф Хидиров рости аз ҷиҳати сину сол хеле фарқ мекунад. 27 сола аст ва паҳлавони мо хеле ҷавон аст нисбат ба варзишгари мизбон маъруф Хидиров. ҳарчанд ки дар корномаи варзишиаш он қадар равшанӣ ва ҷолибият мавҷуд нест, аммо аз ҳисоби мусобиқоти зиёди ҳудуди ҷумҳурии Ӯзбекистон ва бештар қораи Осиё андаке инҷо метавонад ки боз бо ҳамон касбияти худ рафти сабқадро дигар созад. мо аз муҳаммадҷон умедворем ҳоло паҳлавони мо ҷиҳати дарёфти ҳамон фурсати муносиб аксари акнун ба таваҷҷӯҳи ки бале як фишор барои ҳарду фикр мекунам дуруст аст, барои суст гӯштин гирифтанашон, чун дақиқаи дуюм сипарӣ мешавад. муҳаммадҷон вақте ки аз сари ҳарду сини рақиб доштанро ихтиёр мекунад, ин бисёр ҳам ба дилҳои мухлисони варзиши кишвар нишоту шодӣ меорад. як лаҳза хеле хуб ин ҳолатро хуб манзур кард, аммо иштибоҳ кардан вазъияте ки дар раванди талошаш кам ҳаракат кард, зуд худро андаке озодтар сус озодтар гузоштани ҳолат ана ҳамин фурсати муносибро рақиб дарёфт. баъди ҳатто хотимаи зуди ана ҳамин ҳаракати паҳлавони мо кӯшиш карду худро андаке озод буд. ана ҳамин хатогие ки буд акун ба он оварда расонид ки Хидиров аз он хуб истифода кунад. ҳоло 2 дақиқаи дигар вақт ҳаст. дар чемпионати имсолаи кишвар ки бо шаҳомат ва нусрати бузург дар Тоҷикистон доир гардид, муҳаммад абдуҷалилов ба дилҳо бисёр нишоту фараҳ овард. ҳар як сабқаташ аз рақобатҳои дигараш комилан фарқкунанда буд. акнун бинем ки рафти мубориза партов ҳам хеле боз ҳам хатарро барои варзишгари мо эҷод кард. хушбахтона довар инҷо ҳам шубҳа дорад ба ин ҳаракат. китфе ки биёд ин матлаби ҳамешагии мо ҳамин аст ки дар раванди талош нерӯсанҷӣ хотима наёбад. ба тавсия ниёз дорад партофти охирин кӯшиши охирини Хидиров. вазари кун чун гуфтем акун пештар ҳам эҳсос мешуда аз аборо ватанаш бозӣ мушкил ва бошад ки доварон дар ин лаҳза ҳам сарфи назар кунам, аммо